салом алейкум бародарони азиз, хушомадед ба канали Самир Крипто. Мо бародаро курси худмона сар додем. Касоне ки мехоҳанд курси трейдинг яъне ки дар бинарни опсион кор карданро бихоҳанд, мо шумода ҳатман меомӯзонем. Бародаро, ина результатҳои корма ман пашти ҳар рӯз мепартом. Инам хеле плюсо. Бародаро, карочи чихе I0 трейдинг I0, короче риск менеджмент, мани менеджмент, технический анализ, фундаментальный анализ, свечной анализ бародаро ва консультация мешава ки шумо аз консультация метонем ба ман бинависен. Мақсад чизе ки намефаҳмем ман ҳамаша ба шумо мефаҳмонам бародаро. Чизе ки дар ин курс намефаҳмед, ягон чиза ман шумода полностью мефаҳмонам, далилчка менависен. Ва ҳамагӣ бародаро нархи ин курс $30 бо дадирни ин курс бародаро чихел дар спотовый аккаунт пул кор карданам нишон метам бародаро. Чихел ки монетое ки мехаред гуфта анамуам конкретно нишон метам, метонем ки анамуам кор кунед. Ҳам курси трейдинг, ҳам курси спотовый аккаунт, яъне ки дар спот кор кардан аз монетаҳо, ҳамагӣ $30 бародаро, яъне ки 330 сомон. Ссилкаи телеграм ма дар закрепленный комментарий мемонам. Дуромада бародаро ҳатман подписаться шавем ва менеджер Самир да бинависен. Короче, бо алоқаем.